Ассалом духтарако созен нағзен саломатиё хуба 102 микрорайон омадагием духтаро ина марҳамат иҷада рӯ барои ҷило мешава доми нурбону нигоҳ кунед инами доми нурбонуай мағозаи либосҳои занона духтаро бори Дубай доранд баъд медонед киртаҳошона распродажа кардаган 100 сомон ҳамиқа киртаҳои фасон доранд. Хулоса то охири набора тамошо кунед пояфзолои Дубай, киртаҳои фасона, материалҳои хушрура ҳамаи чиро дар ин нуқтаи савдо арзон кардагианд. Инчунин паплинакҳои фасон доранд, ина киртаҳои фасони итальянка доранд, комплект доранд. ҳамаи чиро бо нархи дастрас аз ин нуқтаи савдо пайдо карда метавонед. Шерст мепурсиден духтаро шерстсорам ҳамқа гулҳои хушруша доранд ки ҳозир то охири навора тамошо кунед. Ман дигар роликҳорам мемонам. хоҳен биёен аз наздик бинен. Грандиозни аксия рафтеста ина барои арӯсако материалҳое ки 2500 сомон буд ку материалҳои фасон эксклюзив 1500 сомон шудагай 1000 сомон скидка шудагай. Ина шерсора бошад диден духтаро 140 сомон 150 сомон кардаган. Пояфзолорам ҳамихе ҳамаи чиро хулас арзон кардаган. ҳозир ҷудогона навор карда бо ма шумода нишон метам. Марамат биёен 102 микрорайон доми нурбону мағозаи либосҳои занона. Духтарако шоколади дубайский ина марҳамат каседа дар кора ями се намуди топовиш гуфти як гапо аз ҳама ба маззаи хушрӯш дар мағозаи либосҳои занона омадагиай. Марҳамат ай Дубай ё либос мебиёранд якбора шоколадҳои фасонам овардиянд. 1 килош 500 сомона 1 кило диден я шоколадша я плиткаша мисол 400 чанд мегири айда 1 кило гирен бовар кунен маззашда гап нест. Мана ай 48 то 50 донара дора ягана миваиш 1 килош. Ина ин моделиш аст, ин намудуш аст, ин намудуш. Кадамиша мегирен 1 килош 500 сомон. Ма рақамашонам мемонам дар рӯи экран. Марама дар кор бошад нависен доставкатон мекунанд ё ки биёен духтарако 102 микрорайон мағозаи либосҳои занона рӯ ба рӯи ҷилло. Ва духтарако нигоҳ кунед касоне ки кирта нагирифтиянд идда марҳамат сарашоб ҳамқа киртаакҳои хушрӯтон оварда ира бинед духтагӣ тайёр 350 сомон бо арзон мешава. Нигоҳ кунед пушчам бинед чихе хушрӯ ино ҳамаш оригиналоянд. як борак биёен бо айпеш биненда духтуш фасонуш ҳама тарафа фарқ мекуна. Ина и цветчам хушрӯва и цветчам ду цвет омадагиай 350 сомон. Размерошон чихе боша? ай 50 то 60 размер ҳастай. Марҳамат духтарако касседа дар корай метавонен и сангора диден чихе тозаяй метавонен сарашоб биёен ё ки нависен доставкатон кунанд. Марҳамат 102 микрорайон даян ина духтаро диден чихе хушрӯай 102 микрорайон рӯ ба рӯи ҷилло доми нурбону даяна мағозаи либосҳои занона. Марҳамат духтаро чӣ хеле гуфтум агар омада натонен бинависен дар абакак худшон шумода доставка мекунанд. Ҷада дигар намуди куртоям аст ҳозир нишон метам ҳатман пайгирӣ кунен. ира бинен духтарако чихе хушрӯвай болопӯшои фасони Дубай. Марҳамат дождикҳои оригинал дубайский 700-750 сомона арзон шудагай дар сарашоб. Ҳозир сезони ҳамина омад духтаро материалша бинен чихе сабука ки хушрӯвай тобистонда ба ҳазур мепӯшен. ҳарир мақсуда чия материалаш ин ҳичи намеша духтаро 4 та расветка омадай размеро ҳаст. нархошон 500 сомон шудагай аз 750 сомон 500 сомон кардаган духтаро ира бинен роҳатай бовар кунен материалаш роҳатай. ина марҳамат духтаро барои идам варианти беҳтаринай дар 500 сомон як болопӯши Дубай мегирен ҳичи намеша чанқа мепӯшен духтаро. биёен агар омада натонен нависен доставкатон мекунанд. 102 микрорайон рӯ ба рӯи ҷилло доми нурбону духтаро марҳамат мағозаи либосҳои занона. ёра бинен оригиналош омадай дар сарашоб духтаро ҳамқа фасон. марҳамат ина касседа дар корай миваяй пора кардаги украшения кардаги тайёр пора не украшения кардаги тайёр духтаро материалҳои Дубай ина и моделошам ҳаст. нархошон духтаро аз 250 сомон сар мешава то 400 сомона. қиматаш ина ира бинед полни кори дастияй қиматаш 400 сомон. марҳамат духтаро касседа дар корай иҷада 650 сомашам 400 сомон шудагай 400 сомаш боша 250 сомон шудагай. ина марҳамат паплинакшам асту материали дигариш чия? ина паплин паплин дубайский уш будай хулоса ина
беҳад модело бисёрай каседа дар кор духтаро бинависен дарав доставкатон мекунанд ё ки хитон биён ай пеш як бурак биненда маъқултон мешава. Марамат 102 микрорайон даем духтаро биёем доми нур бо ну мағозаи либосҳои занона рӯ барои ҷило даянд. Мана биёен аз наздик бинен борошона маъқултон мешава. Духтаро ипека фасониша бинен ҳам қохшрува ира бинен модели ҳами бархит да буд ку ҳози ипек да омада як сезони ҳамияй ку ипек да омадай чанд сум кардединра 450 сомон. Ина киртаи духтагӣ тайёр барои ид модели беҳтарин 450 сомон дар сарашоб. Ана баъд медонен ина иқоматиралош фасон будай сабукак ина ям кори дастӣ рафтагиай 350 ина 350 сомонай 300 сомонӣ кардагиан. Айвай расветка надори а? расветка надоранд. Баъд киртои итальянка омадай вай духтаро хитон медонен ку итальянка чӣ қадр роҳатай. ҳози дигар расветкаошам нишонтон метам. Итальянкаро чанд сум карден? 250 сомонай бо арзон мешавад духтаро. размеро ҳамаш ҳастай. охи ира бинен ҳози намиха нишонтон метам расветкаоша як бурак бинен дар расветкаош чӣ хеле хушрувай. паплини итальянкаш омадай. ҳами гуло арабай да буда ку маечни да буд ангорка да буд. ҳози ина паплини итальянка да омадай ку ва ира бинен 250 сомон бо арзон мешавад духтаро. то 60 размер ҳастай. киртагир бошен ина киртаи фасон ина ҳатман зарашоб биёен сарашоб биёен духтаро. марамат 102 микрорайон даян рӯ ба рӯи ҷило ина диден рӯ барои ҷило доми нур бо ну духтаро. ина моделакҳои беҳтарин бо нархҳои дастрас инчунин анахе паплинакҳоям доранд. нархоша бо метонен айхи чонпурсен 3D 5D ҳозино модаштагиан ку ҳам 3D-ош ҳастай ҳам 5D-ош ҳастай. моделакҳора бинен чӣ қадр бисёрай ва ира бинен духтарако мана марамат ишаишта фасон моделако бо барои маълумоти бештар марамат анами хоҳарда хитон муроҷиат кунен. мана беҳад фасонак итальянский шолк духтаро бовар кунен ҳам қахушрӯ будай я намуд сабукакай ира баъд мулоимая ира бинен чӣ хушрӯай аҷоиб и гилош гили комбахгилакай биненда намеги ки шолк пуштагӣ ира бинен чӣ фасонакай киртада двойка кирта болопуш ҳама чида хушрӯ мебиёяд. нархшон дубайский 400 сомонай ҳози акса рафтестай барои ид 300 сомона 300 сомон як либосша 300 сомон кардагиан. нигоҳ кунен ин металликам дорад ира бинен блескам дорад духтаро ва ира бинен ва гулои болора биненда чӣ хушрӯвай. мана ҳамаи ҳамина 300 сомон кардагиан сарашоб да духтаро. ма рақамошона мемонам омада натонен доставкатон мекунанд не ки духтаро бурд мекунанд. ира бинен материала хушрӯгиша ира тобистон даку я либосаш 7 метр будай дар тобистон роҳат мекунанд. сабукае ҳаст ки аҷоибот хушрӯвай як бора гиренда духтаро ё ки биёен инам 102 микрорайон биёенда духтаро. ин магазина навк шудагиан мағозаи либосҳои занона доми нурбону даянд рӯ ба рӯи ҷилода. биёен аз наздик бинен ина хеле ваякоям ҳастанд. ин духтарак бора худаш меёрад. ина ҳамаш дубая ҳамаш дубай 1200 сомонӣ духтаро. бархташ тоза медонен и бора худаш мебиёра. нархош хубай ана баъд ин хеле материалҳои воима ё чанд пулан ё 4000 буд 3500 ина 4000 материало чихолошкати 3500 шудагиай ина инора боша 1500 ина барои ид 1500 шудагиай. ина марамат ира бинен охи чихо материалакои фасон дора аҷоиб материалошам хушрӯ ва қафасоне 1500 духтаро хеле нархи ягон ҷуда нест. ҳатман биёен иам солкая ина 1500 буд 1000 сомон кардагиан. беҳад ҳам мулоимай ҳам гилш меги вишифка дорада. ира бинен чӣ хушрӯчай ям яя вай бу дига чия органзая чанд пулай ина 1500 буд 1000 сомон шудагиай. и цветам аст духтаро ҳатман биёенда ҳам арусакода бор инаи бо хитоиш буромадагиай. ина дубайскиш дар кор бошад дубайскиш ҳастай. чанд планино
сангдурш 550 сомона, инаш 450. اینا 450 اینا 550 сомон. اینا یویم خشرو خلاص باور کنین دا материалошон шашта фасон шашта фасон шерст мепрсен дохтаро шерсой фасон болобдагио Yo 180 дан 7 метрш 150 кадагем бо арзон мешавад. اینا 150 сомони бо арзон меша дохтаро 7 метрай беҳад хушру арзон дастрас ҳатман биёен бовар кунед духтаракои хеле нарх ягон ҷода нестай 450 сомона пояфзолои Дубай як бора гира биненда каблукшам удобнияк ина расветкои хушруве дора ки 220 сомон кардагиян манамарама духтаро пушаймон намешен як бор биёен аз наздик борошона биненда маъқултон меша сиёҳшам аст ина сиёҳшам аст савзам аст ина сафедам аст барои ит пояфзол нагирифта бошен ҳатман сарашо биёен духтаро ма рақамошона мемонам барои маълумоти бештар муроҷиат кунед ина ёш чанд пулиян ина шлюбко Yo 250 дан оз 200 дагем ва yo 150 дига ҳамаш 150 ям. кадомаш 150 ҳа инаи болобдагио диден 150 сомон ҳамаш моли Дубай марамад 102 микрорайон даян духтаро доми нурбоно рӯ барои ҷилло мағозаи либосҳои занона иҷада бо ҳаста ина мудо ё чандан Yo ҳамаш 250 кадагем 250 ина 350 сомон 250 сомон штаги пояфзолошта гап нест бовар кунен эксклюзиван бисёрушку бозор да нестай духтаро лекин ира бинени қа удобнияе ва 250 сомон марамад аз 350 250 сомон штаги арусако духтарако занҳои азиз барои ит харид кардани бошен ҳатман биёен агар ҳози ҳамин магазин даромадем ку я намуд бӯи хушрӯ дора бӯи инами бидай духтаро и спрей барои пастели билиё я ине ки меша хонада ранги вай бизани я ранги освежитель я намуд буш стойки хушрӯвай аҷоибот нархҳои ино ҳози аксия шидага 200 сомон мефурӯхтанд чанд сум шид оз 140 сомон 130 сомон 140 сомон додестиян ҳамаш моли Дубай духтаро нигоҳ кунед ҳози аксияи калон рафтеста и магазина нав кушодагиян 100 сомон буд ина 100 сомон буд 70 сомон тоза Дубай 70 сомон духтарако ина ё 50 сомони будан 40 сомони ина метием дизадаранто 40 сомон барои пастел будан ина иром ҳама 70 кадагем 70 сомон 70 кадагем ҳама освежителоям 70 сомон духтаро ба нигоҳ куненда равған барои сухтаги доға мегирифтаги барои миёндар почадар ина ё фоида мекард ё чанд пула ина 150 будан ози 130 сомони кадагем 130 сомон диден духтаро ҳам дар ҳақиқат ҳам нархош арзон шудагиай биёен омада наметунен нависен барои мӯи сарая ина чанд пулае личебне 100 сомон штаги баъд анамино духтаро ҳама ҷода 200 сомоная шумо да чанд сумай ина 100 сомони ма мефурӯхтам ози 70 кадагем кадоме буд 70 сомон на 200 сомона 70 сомон штаги ҳами қамондагиай духтаро успет кунен ласёная успет кунен биёен марама духтаро 102 микрорайон доми нурбону марҳамат мағозаи либосҳои занона нигоҳ кунед аз ине ки оз нишон додем ку диден спрейо 4 запах астай бовар кунед хеле нарх ягон ҷода нест баъд иҷада бо духиё ҳама намудош аста ина краска зура духтаро ё чанд пулай 170 буд 150 кардагиян духиёша бинен версачи ҳамаи чи дорае барои че гел для душа будай ҳамаш Дубай бале 1 литра не донаи дигаш мондаги чанд пулай 100 сомони буд 180 сомон ду донаи дигаш мондагиай духтаро бовар кунен борошта гап набудай нархошку нархҳои шокай бовар кунен як борак биёенда инами ваёи Дубай шадиден чихел арзон кардагиай материалошам либосошам мисол намиҷа чизе мебинен ҳози арзон пешниҳод шидагиай успет кунен ҳатман биёен бори оригиналку дар ҳақиқат ҳам духтаро оригиналай бовар мекунен ҳозир нами я муска камакак чакшоткам духтарак и духтарак бора худаш мебирай Дубай материалу ҳама чи дора баъд анамқа парфюмериёшам муск ҳама чи миёра хулас нигоҳ куненда камакак чакшот я намуд буш хушрӯвай стойкия ҳамқа навор кардаистам бӯи ҳамаи истодагиай бовар мекунен духтаро аҷоибот беҳтарин модело
бо нархи дастрас 50 сомон. Оригиналаш даётон боша амира 100 сомон мефурохтанд. Мускои оригинала ҳозир бошад на 50 сомон. Баъд личебни вая дезодорант рексонашу кати кремш и барои переходной возраст беҳад нағзай. Баъд бисёриё бӯи бадан доранд, бӯи бадан доранд. Беҳтарин ай духтарако марамат. Нархошон аксия кати 40 сомония? 40 сомони 80 сомон меша комплекташ. Бигирен духтаро пушаймон намешавен. Ана баъд инаи барои либос ая? барои либос. Ина мирам бисёр тариф када будан. И қабуш хушрува. И чанд пула? 100 сомон ай. Ами якташ хеле мебарад, а? Марҳамат духтаро. Ира бинен чизе ки дар корайтона поямдагиё чие? Скраб 150 будан 120 нози. 120 сомон кардагиан, 150 буд, 120 сомон кардагиан. Аҷоиба, буш хушру. Ина марамат духтаро. ҳатман биёен. Омада наметонен нависен, доставкатон мекунанд. Бори оригинал дар кортон боша. ҳатман як борак нахаредам, як бор биёен бибиненда маъқултон мешава. Баъд шарфҳои фасон доранд. Шарфотон чанд меяд? Дубай 100 сомон Дубай. Арганза саркадаги то майчни. Ай арганза то майчни моли Дубай 100 сомон оригинал. Марҳамат метавонен ки биёен сарашоп 102 микрорайон тамошобинони азиз рӯ ба рӯи ҷило доми Нурбону. Мара рақамошона мемонам, страничкашона ҳат мечид мекунам инстаграмшона. Ина касе хоҳишмандай бовар кунен ҳама чи дошта я. Ай ҳами пояфзол сар карда ба шоколаду ба тамоми чи фақат арсикола надоранд тамом дига ҳама чи хӯрак да ҳастай. Ина бо ваям доштиян нижни биллоям доштиян. Хулоса чизе дар корайтона 150 сомон. Модела кора ден фасониша аҷоибот. Омада натонен марамат муроҷиат кунен, доставкатон мекунам. Духтаро қисми дӯст доштаи мову шумо раз продажа киртои фасони 250 сомона 100 сомон шид. Марҳамат ина каседа дар корай 100 сомони. Размерошон чӣ хел боша? Размерошон I48 саркадаги то 58. I48 то 58 размер ҳаста. Ина 100 сомон духтаги тайёр. Материалакаш аднатони белмандо фасонак. Ишам бинен. Иқаи хушрува. Инаи турки. Иам 100 сомон успет кунен кадомиша мегирен. Иам Туркия ва ира бинен духтаро ягон ҷода ин нарх нестай. Мана 100 сомон турецкиёи фасон 100 сомон. Мана ин модела коша бобинен 100 сомон. Иёш турки неста, на? Аднатониш турки неста, на дигарош туркия. Ба духтаро двойка чо ҳаст. Двойкаро чанд кади? Ина двойка 130 сомон. Марамат двойка кирта чизе дар кораи мана нигоҳ кунеда киртаям бисёрай моделакош фасонош ҳар хелаяй 130 сомон двойкача диден чихе хушрӯчай бигирен. ин нарх дигар намеёбен. Айма шумода тавсия. Ина марамат кати бурукошон 130 сомон. Зарар намекуна бовар кунен. Нархи беҳтарин додестиян. Чи паплина гирифтаниен, чи инам хели двойкача гирифтаниен. ҳатман пеши ҳами хоҳарак биёен. Леки агар омада натонен ку духтаро худшон доставка доранд. Марамат 102 микрорайон даян доми Нурбону рӯ ба рӯи ҷило. мағозаи либосҳои занона. Беҳтарин интихоби ҷада бор бисёр дора ҳозир. Мана марамат метавонен бо омада аз наздик бинен. Ин материалотам 100 сомона. Материалам дора. Ина материалам дора духтаро марамат бинависен страсмошам мепартоям.